Салому алейкум мардум. Имрӯза видео дар бораи доставкаи магазини Риафон чӣ доставкаш мекунад. Ҳамхе дар пакеткои брендски Риафон Москва равонтон мекунем 925-371-0199 номерои ватсапмон, номерои авиакассамон. Агар билет дар кор бошед, ҳамин номеро алоқа мебароед ва ҳозир мебинем бар рӯи ки мебарем и бозори Садовод мебарем. Телефон худ заказ кардагай, якта Tecno Spark Go 2024 заказ кардагай ва иҷа бошад афан алоҳа бошад ниёз як секунд. Садовод. Не, ира Холов маъруф дай. Холов маъруф заказ кардагай. Tecno Power Spark Go 2024 228 тага, 8500 нархи ҳамин телефон ва падаркаш бошад повербанки 10000 мача буромадагай. Чихе ки заказ кардагай, дери падаркаш ва ҳамин шарик повербанки 10000 мача буромадагай ва қати падаркаш равон мекунем. Ҳамин якаи маъруфта худаш палчат мекунем ва палчат каданшам видео мекунем, шумо дар YouTube мемонед. Ва иш бошад Metro Price акай Мансур заказ кардагида. Иран телефони Tecno Spark Go 2024 4128 тага, нархи иран бошад 8500 ва дри падаркаш бошад наушники беспроводной MT04 Pro буромадагай ва иран қатиш равон мекунем. ва дар иҷа бошад ва дигар телефони Samsung A55 заказ кардагай Metro Бабушинская ки палчате ки бошад акай бекзод. Нархи телефони Samsung A55 856 тага 36000 рубл дар магазини Риафон ва дри падаркаш бошад ин хали калонкаи тега 157 уже мегем ва чихе ки деси се доставка имрӯз равонш мекунем. Шуморо метонед дар номери рекламдагӣ заказ кунед, магазини Риафон заказ кунед ва ҳамихе мо шумода мебарем то метро мерасонем. Агар ки дар дигар шаҳрҳо бошед ба тариқи почта равон мекунем. Как ранги видеои пешнаки шумо дар мо ба пуррагӣ фаҳмондагем. Даш ёз мебинем доставка буданшам. Станция Бабушинская выходи 4. Ина Бабушинская выходи 4 A55 овардем. Ака якин пакет ахта қабулш кун. Рӯи яка намебиёд дар видео гӯш кард. Телефони A55 ба калонка падарка буромадагӣ буд. Ҳамхе ба телефон ҳуи киряку. Телефон ҳаста худаш неста. Одамои сериёз не сериёз бия ка пакета меқапум ва ҳуиш кард. Я пара меброим дар мобани раҳе. Опа. Ина телефон худаш якаму заказ карда буд. Ҳамон памятай биниш акаку кадом памятай 8556 тага заказ карда будем. На ам коробкаш бухоне нака. Не да айла айнҷа бошад памяти 256 тага заказ карда буд. Ака 256 тага овардем қабулш кардан 100% охяка магазини Риафон айҷо заказ кардан ка ҳами YouTube дида YouTube ба Telegram ба нархномаи телефонҳо бошад дар Telegram мешавад. ранги ҳами ака будроин нархномаи телефонҳоро дар YouTube метавонед бинед. Бабушинская спордем ва ҳозир мебинем ки Прайская мерем дар Прайская меспорем видео мекунем ба шуморо. ай метро Прайская доставка овардем дар магазини Риафон. Метро Прайская акам уже омад дар вақти кор будай баъз қабулш кардан ва чӣ телефон ака ҳуиш кохи овардаги не овардаги ҳам телефон ая бор бинашавад. Телефони и падаркай наушник шака ва иҷа бошад телефони Tecno харидем и падаркаш буромад наушник. Ҳамхе ака ҳамаш 100% телефон запечатня 1 сол гарантия дорад, коғазш бошад адринай ҳамаш 100% охе. Видео телефона ки харихтоне а YouTube дида харидорӣ кардан. YouTube дидаги заказ кардаги. Гап нест ака раҳмат ки магазин боро вибор кардем ва телефон Tecno Spark Go 2024 харидем. Хоб бардори азиз, ина Садовод овардем. Инҷа тага худаш кор мекардааст. Полни чизои короче дамгирӣ мефурӯхта. Раби полни чизо аст инҷа. Тага ино ҳамаш барои чиза? Барои дихин зимни платки. Короче семни платки ҳама чи будаш ҷада тагада. И да бозори Садовод ай. Да бозори Садовод ами линияи куҷо меган инҷа тага кадом линия?
Пяти-черинигда им хали ҷои барои маёфка касе меравадам. Им хали зоҳамаша доштааст. Ва телефон тағаз заказ телефон заказ кардем. Телефончаш овардем. Ин телефон Tecno Spark Go. Ва иш бошад падаркаш. Падаркаи телефон мақсад повербанк буронада ин овардем. Тағаз овардем споем нав пачка. Худо хоҳад бо касе дар корша метавон ки заказ кунед то бозори Садовод мебирем. Хай касе ки дар ин Садовод кор мекунад ин точкаро бояд будонад. Чӣ гуфти таға? Ам хаса ҳач хал телефон чоткай. Гап нест таға. Ин бардоро хта дар YouTube тамошо мекунад. Гап нест таға барори кохта атиёт ки брат бо алоқа дей. Хоб боше бачо. Агар ки мехе дастафка форатон масад то ҷои кортона мегирем миёримтон ва надора бачаҳо ҳастан иншоалло чотка карда барои контент сиёмка кардан хидм оварда будем тарафи Садовод. Так что ним хеле то адреса мебурем метиемша. Масад доставкаш бесплатно нест, конечно. Барои ки курьерам барои доставка, айрӯи доставкашон зарплата мегиранд. Ним хеле гап чав короче. Барои муроҷиат кардан рақамҳо дар рӯи экран ин рақамҳо муроҷиат мекунед. Албатта оператор худаш оперативно ҷавоб медиҳад. Если агар магазини мо омадан хоҳед, албатта магазини мо дар шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр Зеленый дай. До охири видео чихе магазин омадан нишонтон метиҳам ки бемалол тамошо карда омадан мумкин. Худтон атиёт кунед. Қайди шумо буд Умедҷон ва магазини Реалфон. Следующая станция Бутырская. вақте ки шумо дар станция Бутырская мерасед, ай вахиди сеюм ва чорум ба берун мебуроед. Вахиди сеюм ва чорум шуморо ба тарафи торговый центр Зеленый раҳнамоӣ мекунад. Ай лестница Полни ба боло мебуроед ва тарафи даст чап гардиш мекунед. Дар инҷа бошад сеюм ва чорум вахид нишон дага, шумо тарафи вахиди чорум ба берун мебуроед ва гардиш мекунед. Баъди гардиш кардантон шумо аллакай торговый центр Зеленийро мебинед ва дохили торговый центр Зеленый кишиден шуморо магазини Реалфон пешвоз мегирад. Марҳамат дар омода харидтонро ба анҷом расонед. Омодаи шуморо интизоре.